дипломатҳои кишварҳои ғарбӣ дар рӯзи ҷаҳонии озодии баён аз ҳукумати тоҷикистон тақозо карданд, ки ба рушди озодии баён монеагузорӣ накунад ва рӯзноманигорони зиндонишударо раҳо кунад. сафири иёлоти муттаҳидаи амрико Мануэл Микалер, ки дар нишасте дар душанбе бахшида ба ин рӯз суҳбат мекард, зимни дархости раҳоӣ аз ин рӯзноманигорони боздоштшуда ҳар яки онҳоро ном ба ном зикр кард. аз ин фурсат истифода бурда мехостам бо эҳтиром аз ҳукумати тоҷикистон даъват кунам, ки дар рӯҳияи дӯстӣ ва ҳамкории судманд он журналистонеро, ки зиндонӣ карда шуданд, озод кунад. аз ҷумла Хуршед Фозилов, Абдулло Ғурбатӣ, Ҳушом Ғулом, Далери Имомалӣ, Улфатхонум Мамадшоева, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Завқибек Сайдаминиро. Тим Ҷонс, сафири Бритониёи Кабир дар Душанбе, бо таъкид ба эҳтиром гузоштани ҳукумат ба расонаҳои мустақил гуфт, ки ҳукумат имкони рушди озодии баёнро дорад. албатта мушкилиҳо дар бахши озодии баён дар Тоҷикистон, аз ҷумла монеаҳо барои рушди он мавҷуданд, ки ҳар як кишвар имкон дорад барои озодии матбуот мусоидат кунад. дар Тоҷикистон дар чанд соли охир вазъи озодии баён ва расонаҳоро бад унвон мекунанд. додгоҳҳои Тоҷикистон дар солҳои 2022 ва 2023 пас аз ҳодисаи хунин дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон камаш 8 журналист ва блогерро аз 7 то 21 сол зиндон маҳкум карданд. мақомот онҳоро ба ҳамкорӣ ба созмонҳои мамнӯъ гунаҳкор донистанд, аммо худашон дар паёмҳои ҷудогона аз боздоштгоҳу зиндон гуфтанд, ки зери фишор ва латукуб ҷурмҳоро пазируфтанд. тоҷикистон дар шохиси индекси имсолаи озодии баён, ки онро 3 май гузоришгарони бедуни марз нашр кард, 2 зина поин рафта дар мақоми 155 ҷой гирифт. тоҷикистон дар гурӯҳи кишварҳои бадтарин мемонад. мо иродаи сиёсиро барои беҳбуди фазои хабарнигорон ва тағйири вазн намебинем. ҳукумат дар тоҷикистон мустақилии матбуотро на эҳтиром мекунад, на дастгирӣ. вазорати корҳои хориҷии амрико ҳам дар моҳи апрели имсол аз шароити тораф мушкили кори озоди журналистон дар Тоҷикистон ва сензураву фишори мақомот танқид кард. бисёре аз пойгоҳҳои хабарӣ ба хориҷа кӯчиданд. бисёре аз журналистон ба хориҷа кӯчиданд ё ночор ба худ сензура гузаштанд. журналистоне ки ба танқиди ҳукумат ҷуръат мекунанд, бо хатари озори ҷисмӣ, таҳдид ва боздошту зиндонӣ шудан аз ҷониби полис ё маъмурони амният рӯбарӯ ҳастанд. ба бовари ин муҳаққиқи озодии баён, мақомот дар Тоҷикистон бояд аз паи ислоҳи вазъ шаванд.